майдончаи футболи хурд ва волейбол дар кӯчаи деҳотӣ 50-и ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар арафаи соли нави мелодӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. Ин тӯҳфаи арзанда аз ҷониби Агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар як фурсату фосилаи кӯтоҳ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар маросими ифтитоҳии иншоот намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, зироворати ноҳияи Фирдавсӣ ва Агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин намояндагони рависати кор бо мактабҳо ва иншооти варзишии шаҳри Душанбе иштирок намуданд. иншооти солимгардонӣ дар заминаи корҳои созандагию ободонӣ ва сарсабзу хуррамгардонидани шаҳри Душанбе сохта шуда, он имкон медиҳад ки сокинони гирду атрофи кӯчаи деҳотӣ ба варзиш машғул шаванд. طبق فرمایش حکومت جمهوری تاجیکستان تحت رقم 98 از 20 نوامبر سال 2018 و دستور هدایت‌های به واسطه اساسدار صلح وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امالی رحمان اوید جلب جوانان نورسان و ورزش و طبق نقشه چهاربینی اوید زیبا و کبودزار نمودن حدود شهر دوشنبه، اگنتی تامینات اموال مخصوص نزد حکومت جمهوری تاجیکستان طبق لایحه سریاست معماری و شهرسازی شهر دوشنبه یک میدانچه ورزشی زمانوی را ساخته مورد استفاده قرار داده شد که این یک دستاویز ارزنده به جوانان و نورسان شهر دوشنبه در آمد سال نو میلادی می باشد. моҳи августи соли 2019 ин макон як ҷои вайрону валангор ва партовгоҳро мемон ки аз ҷараёни аввалин корҳои ободонӣ наворбардорӣ шудааст. даҳсолаҳо боз ин макон истифода намешуду ҳусни шаҳрро коҳиш медод. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар як муддати кӯтоҳ дар ин ҷо иншооти варзишии муосир дар масоҳати 4500 метри мураббаъ бунёд гардидааст ки он аз ду майдон барои бозии футбол ва волейбол иборат мебошад. майдончаи муосири футбол ва волейбол дар наздикии маҷмӯаи варзишии солимгардонии маъруф бо номи фок бунёд шудааст ки ин имкон медиҳад то дастпарварони маҷмӯа низ ба футбол машғул шаванд. корҳои сохтмонӣ бо маблағгузории Агентии таъминоти махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муҳлати муқарраршуда сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки тӯҳфаи хубе дар соли нави мелодӣ маъни дод карда шуд. баъд аз маросими ифтитоҳии иншоот ба кӯдакону наврасон аз ҷониби сохтмончиён тӯҳфаи хотиравӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим карда шуд.